ассалому алайкум бинандагони азизу арҷманд. нашри навбатии барномаи иттилоотии пайғом манзури шумост. санаи 22 сентябр дар саросари кишвари азизамон рӯзи устод Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ бо чорабиниҳои гуногун таҷлил гардид. ба ин муносибат дар зодгоҳи устод Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ деҳаи Панҷрӯд ҳамоиши адабию фарҳангӣ бо барномаи консертӣ баргузор гардид. дар шаҳру деҳоти Панҷакен бузургдошти устод Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ поягузори адабиёти классикии тоҷику форс бо ҳамоишҳои илмию адабӣ, маҳфилҳои фарҳангию мусиқӣ доир гардид. ба ифтихори рӯзи устод Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ чорабиниҳои гиромидошти ин шоири бузург дар зодгоҳаш деҳаи Панҷрӯд бо барномаҳои хотирмон таҷлил шуд. нахуст ширкаткунандагон раиси шаҳри Панҷакен Абдухолиқ Холиқзода, гурӯҳи олимон таҳти роҳбарии раиси бунёди Рӯдакӣ профессор Абдунаби Сатторзода, намояндагони соҳаҳои гуногун, аҳли зиё, ҳамдиҳагони шоир ба пояи нимпайкарии амири шоирони форсизабон устод Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ гулчамбарҳо гузоштанд. ҳамзамон бо зиёрати мақбараи шоир, дуову фотиҳа, қироати порчаҳо аз ашъори ҷовидона бо ифтихор ёди устод Абу Абдуллоҳ Рӯдакиро гиромӣ доштанд. зимни ҳамоиши бошукӯҳ ки дар саҳни мақбараи устод Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ баргузор гардид, нахуст раиси шаҳри Панҷакен Абдухолиқ Холиқзода пиромуни мақоми оламшумули устод Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ дар назми форсу тоҷик дар тамоми ақсои олам сухан гуфт. ӯ изҳор дошт ки бо ибтикору таваҷҷӯҳи бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон барои арҷгузорӣ ба мақоми устод Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ номи ноҳия, хиёбонҳои бузургтарин, муассисаҳои фарҳангӣ ва дар шаҳри бостонии Панҷакен хиёбони марказӣ, осорхонаи ҷумҳуриявӣ ба номи устод Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ ва даҳҳо муассисаҳои таълимӣ дар саросари кишвар номгузорӣ гардида ба номи ин абармарди адабиёти классикии тоҷик ҷоизаи махсус таъсис шудааст. раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода бори дигар изҳор дошт ки мо ҳамагон бояд аз ин шоири бузурги миллат ки воқеан рамзи ҷовидонаи миллати тоҷик аст ҳамеша ифтихор намоем. ӯ ҳамаи сокинони ҷамоати деҳоти Рӯдакӣ, шаҳри бостонии Панҷакен ва кишвари хуршидиамонро бо рӯзи устод Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ самимона табрику муборакбод гуфт. сипас раиси бахши панҷакентӣ иттифоқи нависандагони Тоҷикистон Исмоил Зарифӣ, раиси бунёди Рӯдакӣ профессор Абдунаби Сатторзода, ходими илмии институти забон ва адабиёти ба номи Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ Мубашшири Акбарзод пиромуни нақшу мақоми устод Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ дар поягузории назми оламгири тоҷику форс сухан гуфта, рӯзи бузургдошти фарзона шоирро ки ба андешаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Имомалӣ Раҳмон Рӯдакӣ рамзи ҷовидонаи миллати тоҷик мебошад, табрику муборакбод кардам. аз тарафи аҳли фарҳанги шаҳри Панҷакен ва муассисаҳои таълимӣ барномаи дилангези адабию мусиқӣ намоиш дода шуд. гузориши Аббос Ҳамросода, Хайём Ҷураев, Шаҳбоз Қурбонов ва Шоҳҳусайн Солиҳов аз деҳаи Панҷрӯд. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода дар ҷараёни шиносоӣ бо рафти бунёди иншооти гуногуни ҷашнӣ бо соҳибкорон, меъморону биносозон суҳбату мулоқот анҷом дода, дар назди онҳо ҷиҳати босифати баланд ва дар муҳлати пешбинишуда мавриди истифода қарор додани иншоотҳо дастуру супоришҳои мушаххас дод.
با مقصد سزاوار استقبال گرفتن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در شهر و دهات پنجکند کارهای آبادانی و سازندگی با وسعت ادامه دارد. در موضع قواله شهر پنجکند با مساعدت مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر در مساحت 1 هکتار گرمخانه زمانوی از طرف صاحبکار مراد یوسوپوف ساخته شده. حالا کارهای آرایشی در اطراف این انشاءات ادامه دارد. گرمخانه مذکور با تجهیزات و تکنولوژی نو مجهز بوده در آن به پرورش سبزوات شروع نمودند. رئیس شهر پنجکند با فعالیت این گرمخانه زمانوی شناس گردیده به مسئولان ساحه کشاورزی و صاحبکار برای به انجام رسانیدن کارهای باقی مانده دستور داد. حالا در گرمخانه بیش از 20,000 بیخ کوچت نوهای سرحاصل قلمفوری بلغاری، بادرنگ، پامیدور و توت زمینی شنانیده شده است و سبزیش آنها خوب ارزیابی می‌گردد. همچنین در ادامه بازدیدها از انشاءات جشنی، رئیس شهر پنجکند عبدالخالق خالقزاده از نقطه خط آب نوشاکی شهر واقع در موضع قواله دیدن نموده به راهبریت کارخانه فرعی دولتی آب تامین کنی و کانالیزاسیا برای زودتر به انجام رسانیدن کارهای تعمیری تازه و به ترتیب درآوردن اطراف انشاءات مذکور سپارش داد. در درآمدگاه شرقی شهر پنجکند باغ فرهنگی و فراغتی با مجسمه مؤلف شاهنامه ابوالقاسم فردوسی بنیاد می شود. ضمن بازدید رئیس شهر پنجکند از رفت کارهای ساختمانی گفته شد که باغ فرهنگی و فراغتی در برش خیابان ابو عبدالله رودکی و کوچه سعدی شیرازی بنیاد شده، طرح آن به ساز موسیقی تار شباهت دارد. در باغ آینده ابوالقاسم فردوسی بنیاد فواره ها، نشستگاه ها، چراغ پایه ها، راهروها در نظر داشته شده، آن با گل و درختان آرایشی همیشه سبز آرا داده خواهد شد. در نزدیکی بازار مرکزی شهر پنجکند باز یک مکانی گلگشت برای استراحت ساکنان ساخته می شود. حالا در این موضع کارهای ساختمانی با وسعت ادامه دارد و برای با طرح زمانوی و فراهم کردن شرایط خوبی فراغت و خدمت رسانی به اهالی، به ساختمانچیان و صاحبکاران رئیس شهر پنجکند خالقزاده عبدالخالق دستور و مصلحت ها داد. با دستگیری مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوخت و شهر پنجکند کوچه های شهر منفرش کرده می شوند. حالا در کوچه های فردوسی، دیوشتیج و سلام‌الدین شراپوف از جانب شرکت ساختمانی اصل کارهای تخت و هموار نمودن فرشی راه، گذاشتن جایهای بتونی در کنار آن و منفرش کنی راه ادامه دارد. ضمن بازدید رئیس شهر پنجکند گفته شد که این کوچه ها در مسافه 2.5 کیلومتر منفرش و برای حرکت نقلیات و ساکنان موافق کرده می شود. با مسئولان برای در مهلت کوتاه و با صفت خوب انجام دادن منفرش کنی راه دستور داده شد. در خواجگی های دهقانی شهر پنجکند کشاورزان به جمع آوری حاصل شالی ادامه می دهند. ضمن بازدیدی رئیس شهر از رفت جمع آوری حاصل شالی در خواجگی دهقانی به نام شمسی نظرف جماعت دهات خرمی گفته شد که امسال رنج و زحمت کشاورزان در همه 500 هکتار شالیزار خواجگی های دهقانی حدود جماعت دهات ثمره خوب به بار آورده است. از جمله حاصل شالی در زمین سهمیه دهقانی سابقه دار اصل‌الدین کمال‌الدینov بیشتر از 110 سنتنری از هر هکتار پیش بینی می شود. در مجموع امسال دهقانان پنجکند با میدان 2705 هکتار شالی کشت نمودند که این نسبت به سال گذشته 498 هکتار زیاد است و حالا در همه قطعه های شالیزار ساحل زرافشان جمع آوری حاصل ادامه دارد. در قطعه تجربوی خواجگی جنگل شهر پنجکند درخت پاولونیا پرورش کرده می شود. اطلاع داده شد که در این قطعه تجربوی که در همکاری با شریکان رشد تشکیل شده است 533 بیخ پاولونیا پرورش می شود و آن به اقلیم منطقه مطابق می باشد. گزارش صبرینا اکرم و شهباز قربانov. برنامه را ادامه میدیم. با اقدام اکادمی ملی علم‌های تاجیکستان
институти забон ва адабиёти ба номи устод Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент конференсияи байналмилалӣ таҳти унвони устод Рӯдакӣ ва суннатҳои адабӣ доир гардид. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши дигари барнома. ба ифтихори бузургдошти рӯзи устод Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ бо ибтикори Академияи Миллии илмҳои Тоҷикистон, Институти забон ва адабиёти ба номи Рӯдакӣ, донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент конференсияи байналмилалии илмӣ таҳти унвони устод Рӯдакӣ ва суннатҳои адабӣ баргузор шуд. ҳайати меҳмонон, олимону муҳаққиқони шинохта аз шаҳри Душанбе, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент, муассисаҳои таълимию фарҳангӣ, аҳли эҷод, устодону донишҷӯён дар маросими ифтитоҳи маркази омӯзиши осори устод Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ дар донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон шаҳри Панҷакент ширкат варзида бо маркази ҳунарҳои мардумӣ, осорхона, толори китобхонаи навтаъсиси ин боргоҳи илму маърифат шинос гардиданд. конференсияи байналмилалӣ бо ироаи паёмҳои табрикии раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода, роҳбарияти Академияи Миллии илмҳои Тоҷикистон, Институти забон ва адабиёти ба номи устод Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ, ректори донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Муаззамхон Ансорӣ ва сухани ифтитоҳии устоди донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Гулпарӣ Шарифова оғоз ёфт. муовини раиси шаҳри Панҷакент Парвина Нақибӣ дар бораи арзгузорӣ ба мақоми ҷаҳонии устод Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ сухан гуфта, иштирокчиёни конференсияро аз номи раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода ба ифтихори рӯзи Рӯдакӣ самимона муборакбод кард. сипас кори конференс таҳти роҳбарии доктори илми филология, профессор, раиси бунёди устод Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ Абдунаби Сатторзода идома ёфт. дар конференс муовини сарвари Институти забон ва адабиёти ба номи Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ, номзади илмҳои филология Шамсиддин Муҳаммадиев, доктори илми филология Олимҷон Қосимов, ходими калони илмии Институти забон ва адабиёти ба номи Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ Мубашшири Акбарзод, устодони донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон Мизроб Ғаффоров, Гулпарӣ Шарифова пиромуни паҳлӯҳои ҷудогонаи ашъори устод Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ маърузаҳои илмӣ ироа карданд. аз тарафи омӯзгорону донишҷӯён барномаи адабию мусиқӣ таҳти унвони ёди ёри меҳрубон манзури иштирокчиёни ин конференсияи байналмилалӣ гардид. гузориши Аббос Ҳамроҳзода, Хаём Ҷураев аз донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент. баъзе шаҳрвандон аз ҷумла наврасону ҷавонон ба сомонаҳое ки мардумро ба фитнаву дасиса ва таблиғоти нодуруст даъват мекунад ҳамроҳ мешавад. вобаста ба ин масъала дар суди шаҳри Панҷакент нисбати як нафар сокини ҷамоати деҳоти Моғиён мурофиаи судӣ барпо шуд. дар толори суди шаҳри Панҷакент дар ҳайати раиси кунанда судя Эсозода Зафар Қиёмиддин, котиби маҷлиси судӣ Далер Султонов бо иштироки ёрдамчии калони прокурори шаҳри Панҷакент Муҳаммадҷон Сидиқзода ва ҳимоятгар Дилбарои Мирзофотирова нисбати Ҳикмат Каримов мурофиаи судӣ баргузор гардид. Каримов Ҳикмат Каримович соли таваллудаш 8 июли соли 2000, миллаташ тоҷик, таҳсилоташ миёна, муҷаррад, қаблан судна шудааст ва сокини деҳаи пуштикӯҳи ҷамоати деҳоти Моғиёни шаҳри Панҷакент мебошад. дар содир кардани ҷиноят бо моддаи 307 иловаи 3 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон айбдор мешавад. ба гуфти судя Эсозода, судшаванда Каримов Ҳикмат ҷиноятӣ ба муқобили асосҳои сохти конститутсионӣ ва амнияти давлатӣ гунаҳкор ҳисобида мешавад.
шаҳрванд Ҳикмат Каримов фасли зимистони соли 2019 ҳангоми дар муҳоҷирати меҳнатӣ дар Федератсияи Русия қарор доштан худро дар видеохостинги YouTube бо номи Али Ҳаётӣ ба қайд гирифта бо истифода аз аккаунташ ба канали Ислоҳ ТВ ки мансуб ба ташкилоти экстремисти террористии Паймони Миллии Тоҷикистон мебошад аъзо гашта пайваста наворҳои видеоӣ аз ҷониби ровии барномаи Минбари муҳоҷир Муҳаммад Иқболи Садриддин омода шударо ки дар наворҳояш мардуми ҷумҳурии Тоҷикистонро барои ба амал баровардани фаъолияти экстремистӣ даъват менамояд тамошо карда бо мақсади дастгирии онҳо дар зери наворҳои онҳо шарҳҳои зидди конститутсионӣ навиштааст. зимни аз назаргузаронии аккаунти Каримов дар сомонаи интернети YouTube аккаунти Али Ҳаётӣ наворҳои видеоӣ ва навиштаҷотҳои гуногунро дарёфт карда барои гирифтани хулосаи мутахассисон ба филиали суғдии маркази ҷумҳуриявии экспертизаҳои суддӣ ва криминалистии Вазорати амнияти ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карда шуд. мувофиқи хулосаи мутахассисони маркази мазкур сабтҳои видеоӣ ба ташхис пешниҳод шуда ба ташкилоти экстремисти террористии Паймони Миллии Тоҷикистон ки барои пешбурди фаъолияти экстремистӣ дар ҳудуди Тоҷикистон манъ карда шуданд мавҷуд мебошанд. пас аз ташхис ва таҳлилҳо суд нисбати шаҳрванд Каримов Ҳикмат Каримович чунин ҳукм кард. ҳукм аз номи ҷумҳурии Тоҷикистон суди шаҳри Панҷакент вилояти Соғд дар ҳайати раискунанда судяи Эҳсонзода Зафар Қиёмбин бо котиби маҷлиси судӣ Султонов Далилҷон бо шоҳи ёрдамчии калони прокурори шаҳри Панҷакент Сидиқзода Муҳаммадҷон ва адвокат Мирзофотиева Дилбаро дар маҷлиси судӣ 4 сентябри соли 2024 парвонаи ҷиноятиро нисбати судшаванда Каримов Ҳикмат Каримович 8 июли соли 2000 дар шаҳри Панҷакент ҷумҳурии Тоҷикистон таваллуд шудааст. Миллаташ тоҷик, таҳсилоташ миёнаби ҳизб, муҷаррад, қаблан суд нашудааст. То ҳабс сокини деҳаи Пуштикоев ҷамоати деҳоти нуғони шаҳри Панҷакент вилояти Соғд муваққатан бекор шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон чораи пешгираш нигоҳ доштан дар ҳабс татбиқ кардоштааст. дар солиди римондани ҷиноят бо моддаи 37 иловаи 3 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон пешбинишдорро баррасӣ намуда муайян кард. дар асоси гуфтаҳои зикршуда ва бо дастраси моддаҳои 72, 33, 33, 34, 35, 38, 39, 41, 42, 44, 47, 50, 50 кодекси муофиқи ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон суд ҳукм кард. Каримов Ҳикмат Каримович бо моддаи 37 иловаи 3 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳкор дониста шуда бо ин модда ҷазо дар намуди маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати 5 солу 8 моҳ бо нигоҳ доштан дар калонии ислоҳи дории низоми пурзур таъин карда шавад. Саршавии муҳлати адои ҷазо нисбати Каримов Ҳикмат Каримович аз 4 июни соли 2024 ба ҳисоб гирифта шавад. Чораи пешгирӣ нисбати Каримов Ҳикмат Каримович нигоҳ доштан дар ҳабс бетағйир монда шавад. Далели шаҳии як адар телефони мобилии таъмирии Redmi Note 10S дар дафтархонаи суди шаҳри Панҷакент нигоҳ дошта шудааст. Пас аз эътибори қонуни пайдо кардани ҳукми мазкур хотираш тавозза карда ба фоидаи давлат мусодира карда шавад. Як адар фита бо аксу наворҳо бо парвонаи ҷиноятии мазкур нигоҳ дошта шавад. тарафҳои норӯзӣ метавонанд нисбати ҳукми мазкур дар муддати 10 шабонарӯз ба маҳкум шуда дар ҳамин муҳлат пас аз гирифтани нусхаи ҳукм тавассути ҳамин суд ба коллегияи судӣ оид ба парвандаҳои ҷиноятии суди вилояти Соғд шикоят ё эътироз ба тариқи кассатсионӣ оваранд. Раискунанда имзо. коршиносон мегӯянд имрӯзҳо мутаассифона дар арсаи байналхалқӣ фаъолияти ифротгароёнаи террористӣ ва экстремистӣ аз тарафи қувваҳои гуногун хеле фаъол гаштааст. дар айни замон терроризм ва экстремизм ба хатари глобалӣ табдил ёфта ҷаҳони муосирро ба ташвиш овардааст. дар ҷомеаи имрӯза бархе аз ҷавонону наврасон бинобар сабаби каммасъулиятиву овурагардӣ ва надоштани маълумоти пурра аз таъсири оқибатҳои ноустувори шабакаҳои иҷтимоӣ побанди раванди зуҳуроти гуногуни номатлуби ҷомеа мегарданд. аз ин рӯ насли калонсолон яъне бибии бобо, падару модарон, омӯзгорон, ходимони дин, кормандони ҳифзи ҳуқуқ хоса ҳамагон бояд бо ҷавонон ва наврасон ҳамеша суҳбати ошкоро, мулоқотҳои судманд анҷом дода ба онҳо роҳи дурустӣ ба камолрасӣ ва муваффақ шудан дар зиндагиро нишон диҳанд, то ин ки ҷавонон дар зиндагӣ ҳушёриву зиракиро аз даст надода шахси донишманду кордон шаванд. сурха ва сурхакон як нав бемории шадиди
сироятӣ аст. муовини сартабиб оид ба корҳои табобатӣ Акрамов Набиҷон оид ба бемории сироятӣ сурхак ва сурхакон роҳҳои гузариш ва табобати ин беморӣ чунин маълумот дод. мутаваҷҷеҳ бошед ба мусоҳибаи барнома. бемории сурхча ин яке аз бемории сироятии тез паҳншаванда ба ҳисоб меравад. барангезинаи беморӣ ин вирусҳо аз гурӯҳи коронавирусҳо мебошанд. роҳҳои паҳншавии беморӣ ин асосан бо рӯи ҳавои чакрагӣ мебошад, яъне ҳангоми сурфа задан, ҳангоми суҳбат кардан, яъне бо роҳи нафас ин беморӣ паҳн мешавад. одатан ба ин беморӣ кӯдакон ва то синни соли 16-солагӣ бисёртар ба қайд гирифта мешавад. аломатҳои асосии беморӣ бемадорӣ, нооромии кӯдак, аз иштиҳо боз мондан, камқувватӣ ва баъдан баландшавии ҳарорати бадан то 38-39 градус баланд мегардад ҳарорати бадан. дар рӯзи дуюми сеюми беморӣ дар пӯсти бадан дамишҳо аввал марҳилавӣ, яъне дар қисми сар, дар рӯзи дуюми беморӣ қафаси сина ва шикаму тахтапушт, дар рӯзи сеюми беморӣ паҳншавӣ аз миён поён дамишҳо пайдо мешавад дар пӯсти бадан. баробари пайдошавии дамишҳо аломатҳои зарурии бадан зиёд мегардад. кӯдак ниҳоят бемадор, беқувват, ноором мешавад. дар лопардаи ковуки дарҳон доғҳо пайдо мешаванд ки ҳангоми муоина дида мешавад. бодумакҳо ҳалқ сурх мегардад ва варамнокӣ ба қайд гирифта мешавад. барои пешгирии асосии ин беморӣ ваксинатсия гузаронида мешавад, яъне кӯдаконро то 15-рӯзагӣ дар 94-97% ҳолатҳо гузарондани ваксинатсия ин яке аз роҳҳои пешгирии асосии беморӣ ба ҳисоб меояд. яъне ҳангоми гузарондани ваксинатсия ҳолатҳои ниҳоят кам 2-3% ҳолатҳо метавонад ки ба бемории яъне сурхча гирифтор шаванд. ин беморӣ оқибатҳои бениҳоят нохуш дорад, яъне ҳангоми ба ин беморӣ гирифтор шудан аз ҳама оризаи вазнини беморӣ, яъне заҳролудии бадан аз таъсири заҳри вирусҳо дар организми одам заҳролуд мешавад ва баробари заҳролудшавӣ ин заҳрҳо ба системаи ҳаракатии асаб таъсир карда нишонаи энсефалитро, яъне илтиҳоби шадиди мағзи сарро ба вуҷуд меоранд. оризаи дигари вазнини беморӣ ин илтиҳоби роҳҳои нафас шушҳо мебошад ки ҳангоми ин пайдошавии сарзании ориза ҳатман норасоии оди нафас, вазнишавии нафасгирӣ ки ба вуҷуд омаданаш мумкин аст ки боиси фавти беморон гардиданаш мумкин аст. бемории сурхча чӣ ки гуфтем бемории вирусии вазнӣ мебошад. ҳатман ҳангоми сарзании ин беморӣ табобати стационари дар беморхона дар ҳуҷраи алоҳида гузаронида мешавад ва умуман ҳангоми пайдошавии чунин аломатҳое ки гуфта гузаштем, баландшавии ҳарорати бадан новаста ба он ки бемории сурхча аст ё зуком аст ё дигар беморӣ аст, ҳатман бояд доктури оилавӣ муроҷиат кардан лозим аст ки доктури оилавӣ ҳатман бояд муоина кунад ва ташхисро муайян кунад ва бемории зуком аст ё бемории сурхча аст ё бемории сурхакон аст. ҳангоми бемории сироятӣ дамишҳои бадан метавонад аз тарафи бемории дигар сар занад. ҳангоми муайян кардани бемории сурхча ҳатман табобат дар беморхонаи сироятӣ гузаронида мешавад, чунки беморӣ тез паҳншавандаю тез сирояткунанда мебошад. дуюм, табобатҳо чӣ гузаронида мешавад. ҳангоми рӯзҳои аввали беморӣ табобатҳои зиддивирусӣ таъин карда мешавад ба беморон барои нест кардани вирусҳо. дар рӯзҳои 4, 5, 6 беморӣ бошад, ҳатман аз сабаби он ки системаи масъулият фаъолияташ паст мешавад, барангезонандаҳои дигар ҳамроҳ бисёртар бактериё ҳамроҳ мешаванд ки дар ин ҳолат яъне ҳароратбандӣ мавҷи дигар мегирад, яъне аз як муддат мутадил гардида баъдан ҳароратбандӣ аз сари нав сар мешавад, чунки барангезонандаҳои дигар ҳамроҳ шуданд. оризаи беморӣ аз сабаби ҳамроҳшавии барангезонандаи дуюмдараҷа мебошад, бисёртар бактериё. дар ин ҳолат табобатҳои антибактериалӣ таъин карда мешавад ва баробари ин табобатҳои симптоматикӣ, яъне паст кардани ҳарорати бадан, гузарондани табобатҳои дезинтоксикационӣ, яъне тоза кардани бадан аз токсинҳо бо ҳангоми чаконидани маҳлулҳои махсус, барои пешгирии менингит ва энсефалит, яъне табобатҳои барои иммунии система баландбардоштан махсус доруҳои лозимӣ таъин карда мешавад. дар марҳилаи саршавии беморӣ табобатҳои симптоматикӣ ва табобатҳои зиддивирусӣ бениҳоят зарур аст. аз падару модарон эҳтимолан хоҳиш менамоем ки чунки мавсими бемориҳои зуком, сурхча ва дигар бемориҳои сироятӣ вирусие ки бо ҳавои чакра мегузаранд оғоз мегардад, ҳангоми пайдо шудани чунин аломатҳо баландшавии ҳарорати бадан, нооромии кӯдак, дар пӯсти бадан пайдо шудани ягон намуд дамишҳо
معتدل نگردن حرارت بدن، پاداشی سلفا عطسه ریختن لب از بینی و دکتر اولوی یا دکتر صورتشناسی که در نزدیکتون هستند مراجعت نمایید. در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقمی 47 شهر پنجکن بخشیده بر روز استاد ابو عبدالله رودکی چوره‌بینی معرفتی و فرهنگی برگزار گردید. سانحه فرخنده روز رودکی در کشور عزیز ما همه ساله 22 سپتامبر تجدید گردیده توجه و ارجگذاری دولت و حکومت کشور را به نقش استاد ابو عبدالله رودکی در نظم کلاسیک تاجیک بیان می‌نماید. به خاطر گرامی داشت روز رودکی در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 47 با اشتراک خوانندگان تمام مؤسسه‌های تعلیمی چهاربینی رنگین دایر گردید. در آن رئیس بخش پنجکنتی اتفاق نویسندگان تاجیکستان اسماعیل ظریفی، رئیس سازمان روزنامه‌نگاران در شهر پنجکند صالح‌زاده، مدیر شعبه ترغیبات و تشویقات کمیجرایی حزب خلقی دموکرات تاجیکستان در شهر پنجکند علیشیر مطریبوف از حیات و فعالیت شاعر استاد رودکی سخن گفته با افتخارمندی حرف زدند. رودکی توانست با شعر عالمگیرش دوستداران کلام بدی را به خود جلب سازد. شعرهای والای او مردم را به خودشناسی و میهنپرستی هدایت میکند. خوانندگان از اشعار استاد ابو عبدالله رودکی شعرها قرائت نموده صحنه‌های خیلی جالب را پیشکش نمودند. گزارش میسرت طلایی و شهباز قربانوف. تماشاچیان گرامی، در همینجا برنامه اطلاعاتی پیغام به پایان میرسد. برای هر یک شما سلامتی را خواهانیم. خیر شاد و پیروز باشید.